30 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи бинисумчи деҳоти Чашмасори ноҳияи Файзобод аз боғи хоҷагии деҳқонии Солеҳҷон дидан намуданд. майдони умумии хоҷагии деҳқонии Солеҳҷон 1 гектар буда дар шафати он 23 гектари замини чунин боғҳои серҳосил мавҷуд аст. ҳосили пурбори себҳои заринтоб, ситораи кӯҳсор ва ноки нозанин ки навъҳои асосии меваҳои боғро дар ин минтақа ташкил медиҳанд, заҳмати садоқатмандонаи боғдорон арзёбӣ гардид. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки соли гузашта дар ин минтақа аз ҳар гектар боғи себ 25 тоннагӣ ҳосил гирифтаанд. имсол низ ҷамъоварии ҳосили себ дар хоҷагии деҳқонии Солеҳҷон даҳаи аввали моҳи октябр оғоз мегардад ва тибқи таҳлили мутахассисони соҳа аз ҳар гектари он имкон аст беш аз 25 тонна ҳосил ба даст оварда шавад. 1 гектар боғ дорем ва аз он ния дорем ки бозорҳои дохилӣ гирду атрофро таъмин намуда дар боғ себҳои сурхи крепсон ва зарди голден парвариш мекунем. аввали октябр ҷамъоварӣ мекунем, ҳосилро омода аз сари замин мегирам ба нархи дилхоҳ. ҳосили аз ин боғҳо дар баробари таъмини бозор дар сардхонаҳо захира карда мешавад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо боғдорон суҳбати самимӣ анҷом дода барои саривақт ва беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосил, васеъсозии масоати боғ, бештар намудани ҳаҷми истеҳсолот ва аз ин ҳисоб тақвият бахшидани иқтидори содиротии кишвар маслиҳатҳои муфид доданд. мавриди зикр аст, ки иқлими ноҳияи Файзобод барои парвариши себу нок мусоид буда, майдони умумии боғҳо дар ин ноҳия ба 6420 гектар баробар гардидааст. соли равон кишоварзони ноҳия дар майдони 34 гектар боғи нав бунёд намуданд. ба ҳолати 1 сентябр аз ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ 7646 тонна мева ҷамъоварӣ шудааст. дар ноҳияи Файзобод махсусан навъҳои гуногуни себ, нок ва биҳӣ хуб парвариш карда мешаванд, ки ҳам ҳосили фаровон ва ҳам ҳосили хушсифат ба даст оварда мешавад, ки ҳам дар бозорҳои дохилӣ ва ҳам ба бозорҳои хориҷи кишваре, ки ба содирот нигаронида шуда низ истеҳсол карда мешавад. кишоварзон дар заминаи дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат боғҳои меваҳои содиротиро афзун намуда, аз ин ҳисоб ҳосили фаровон ба даст меоранд. ҳосил аз ин боғҳо дар баробари таъмини фаровонии бозори дохилӣ ба содирот низ равона мегардад. бо зиёдшавии майдони боғҳо дар баробари афзудани ҳаҷми истеҳсоли мева, шумораи ҷойҳои корӣ низ зиёд шуда, аҳолӣ бо шуғли мавсимӣ ва доимӣ фаро гирифта мешаванд.